салом алайкум ба ҳама бародарони мусалмону хоҳарону апаву модарон. ман Шарипов Маҳмадӣ Маҳмадалиевич соли таваллуд 1993 дар шаҳри Москва дар пешакай Каромат Шарипов омадем ки дар ҳамин кофтикои падарам ёрдам киянд. ном насаб Шарипов Маҳмадалӣ Ҳусейнович, соли таваллуд 1958, аз шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Бохтар, вилояти Хатлон. падарам соли 2004 бар ҳамин Москва омадагӣ то соли 2013 ра дар телефон буд, дар хати алоқа буд, занг мезад, мисол сумрӯӣ мекард. падарам дар Ленинград, дар Санкт-Петербург дар ҳамин стройка ба фикрам плотникам, устои дару тезам, тахтаам хеле корбор мекард. ва вақти 2013 ба ҳамин Украина рафта буд, ба сабаби ҳуҷҷатоша тах кардан. аз ҳамунҷа дигар боз нагашт ба сини Москва. аз ҳамунҷа ман 1-2 маротиба қатиши гап зада будам ба номерои украинас ки тамом аз ҳамин, баъд аз ҳамин дигар алоқа канда шуд. то ҳол ягон дараке надорем. тӯли 13-14 сол мешавад ки падарам дидагӣ нестанд. охирон бор қатиш соли 2013 дар телефон гап зада будам, тамом будам. вақти падарам дар омаданаш соли 2004 буд, ман тақрибан 9-10 сола будам. додарам 5-6 сола буд ва додари майдакиам 1.5 сола 2 сола буд. ҳозир амад 23-24 намедарум худохоҳад. ай додарам 19 ва додари дигарим 13-14 сола мешавад наздики. ин додарам тақрибан 5-6 сола буд вақти падарам Москва омадам. ҳамла аз ҳама хоҳиш карда мешавад ки ягон маълумот бошад, ҳатман ягон хабар дошта бошед, ёрӣ расонед. аз шумо беҳад миннатдор мешавем. ман соли 2012 моҳи ноябр омада будам ба нияти ҳам кор кардам. баъд ба нияти падарамо баргардонда ба Тоҷикистон бурдам, лекин то ҳол ягон дарак нест аз падарам. бале, дар Тоҷикистон модарам аста, додари майдакимам аста, ин додари дуюмгим дар инҷа инам омадагӣ ба ҳамин муҳоҷират барои коркунӣ. ин ҳамин сурати падарам мебошад. аз ҳама хоҳиш карда мешавад ки ягон андаке маълумот ҳам бошад дар бораи ҳамин падари мо, дар бораи ҳамин инсон. агар донед ба ҳамин мисол хонаҳо, ба ҳамин сайтҳо муроҷиат кунед, хабар диҳед.